салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломатиё хубай тамошобино. Навори имрӯза аз бозори Корвонай тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза. Ина бинен чорум даромадгоҳ анами магазина дидед Victoria's Secret. Ҳозир ворид мегардем. Иҷада акция рафтестай борошон арзон шидай инчунин борои новинка овардаган якта ба якта шумода нишон метем. Доставкаам доран, рақамошон дар рӯи экран ҳастай, нависен, маълумоти бештар аз хичон гирен. Духтарако вориди анамин чорум дарвоза кишиден. Марҳамат, байни сеюму чорум дарвоза мешавад рияди магазинои шишагӣ. Магазин рақами 126-ум. Рақами савдогар аст, яке нафаҳмидед, хичонда нависен духтарако. Хулоса бори новинка омадагай, баъд бо акция сар додаган. Ҳозир боз нишон метем, якта ба якта хушрӯ када метавонен тамошо када интихоб кунен, доставка доран. Инаи тани живата духтаро 300 сомонаш омадай, диден? Духтарако, ами ҳозир як подписчикам навист, анами намуд сумкаҳо доран. фурӯшӣ яктаи мондагиай духтарако бо нархи арзон. Ино аз дигар давлат равон кардагиан, качестваш зури-зурай духтарако. Марҳамат, метавонед ки нависеншона 150 сомонай бо арзон мешава. Шумо нависеншона баъд бо хоҳенай пеш рафта бинен ё ки доставкатон мекунан, биненда качестваш чӣ хеле нағзай. Чӣ тавре гуфтам 150 сомонай бо арзон мешава. Баъд ай ҳамаш ҳами як донагиай, 30 сумкаяй, ҳамаш як донагиай. хулоса рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависеншона шумода доставка мекунан. Мана бинен аз ҳами модел чанд рангай, аз ҳамаш чанд ранги доран. Мана иша бинен. хулоса фасони бадан духтарако ҳами сумко аз ани модело тамошо кунен. Чанд рангай, анаминам хушрӯвай, беҳтаринан качествоошон. бо хоҳен дархост кунен, бо ҳамроҳи худаш ҳам суҳбат шавен, бо хушрӯтар суратоша мепартоятона. метавонен бо маълумоти бештара аз хачон бигирен. бинен аз ҳами модел чанд ранг будай. ишам фасонай бинен. качествоошонда гап нест, беҳтарин качества доран. ина хоҳишмандо аз диёрам чанд рангай нависен, бо суратшам мепартоя. бори новинкаш и 300 сомонай комплекташ. бо комплекти 200 сомонаям доран, бо 100 сомонаям доран. марҳамат, нависеншона ки шумо да ҳами комплект чансма дар корай, бо сурат мепартаянтона. хулас духтаро, инчунин инҷа да акция рафтестай. анами намуд пижамаҳои 100 сомонара 50 сум кадагана. ина марҳамат, ина инҷа чизе ки мебинен, анам пижамаҳо якта ба якта хел нишон диден. анамино ҳамаш аксияда ҳозир 50 сомон шудагиай. диден? 100 сомон будан, ҳозир 50 сомониян. мана рақамҳои савдогар ҳастай дар рӯи экран. барои доставка метавонен бо хучонда нависен. баъд бо инаяй бори новинка. мана бинен. и чанд сумай? анаи бори новинка омада будай 250 сомон будай духтарако. аз и бо чангл дорана, аз ин хеле чанд намуд узор доран. бо барои ин метонен хучонда бинависен. ана баъд бо як комплекти дига ҳастай. мана халаташ ҷудогонай. ина комплектҳои бо новинка касоне ки пурсида будан ҳастай. ана ин комплект хушрӯ. и чанд сумай? неё ина иш 100 сум, ду качества дорад. ина бинен ду качества будай. и уш 150 сомон, ана иш бошад 100 сомон. акция рафтеста и моделиш 100 сомон. ана баъд ана ира бинен хушрӯ. и чанд сум? куклада мана 150 сомонашай. Victoria's Secret качестваи нағзиш 150 сомон. чандта расветка доран. мана ҳам и истеҳсоли бишкек доштаи ҳами модел, ҳам узбекистон. а бишкекаш нақстар будай качестваш. хулас пинюарошон ай чанд сум сар меша? аз 50 сомон сар мешава. шумо дар иҷа пинюар пайдо мекунен то 260 сомон. ами комплект чандай? ина минемани. и хеле тройко будай, чанд расветка, ҳамаш 260 сомон ҳамин намуд модела. ана баъд духтарако, иҷада бо барои занҳои бузбало двойкои фасон турки 150 сомон турецки двойка.
двойка чанд та гил дора. Баъд барои духтаракҳои ҳомила ҳам иҷада пижама, халат ҳамаи чи ҳаста. Интихоб хеле зиёдай. Ҳамашон истеҳсоли Туркия ва Бишкекай. Марҳамат, биёен бо худтон як бори дига борошона ай пеш бинен. Боварӣ дорум маҳқултон мешава. Айё ай чанд сума сар меша? Ай 20 боло. Ана аз 20 сомона сар мешава. Ана минам дошон. Ана ин модело ҳаста. Ино чанд сума? Омадан 70 сомон. 70 сомон. Хулас интихоб бисёрай духтаро. Мана бинед чи пижама, чи пинюар, чи маечко, ҳар хела, чи такпушҳо, ҳар он чизе ки шумо мехоҳен иҷада ҳастад. Духтарако, марҳамат. Нависен шона бо шумо да сурат партоян. Иёш чанд сума? Иё 250, иё 650. Мана инҷа бинед. Хуш омадай. 250, 150 Виктория Секретои фасон. Ана хе комплектако. Ана диден? Аз и комплектоям ҳар хела доран. И комплекто чанд сума? Мана ин сирхайку пачкаш. Ба 150 скидка. 150 сомонай акция шидай. Аз ино бо доран дигар хелоша. Ҳозир нишон метем. Мана ино 150 сомони комплектош духтаро. Чанд та дорена? Мана иҷа чанд фасон доран. Марҳамат, чанд ранг доран, чанд фасон доран. Бо дар бораи худшона метонен персент шумо да сурат мепартоян. Бинен. Мана